Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Тахони Алауддин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо даъват намудем намоянда аз Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон Зебунисои Тошмуҳаммад. Хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. Фикр мекунам ки имрӯз суҳбат зиёдтар меравад барои саломатии тамоми мухлисон, тамоми тамошобинон, тамоми аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёдтар фикр мекунам дар бораи саломатӣ суҳбат мекунем. Хуш омадед як бори дигар ба барномаи мо. Раҳмат. Ба шумо ҳам ташаккур. Саломат бошед. Ки моро таклиф намудед. Фикр мекунам ҳама аллакай медонад ки бисёр нақши табиб, духтур дар ҷамъият бисёр як нақши чӣ мегӯянд калон аст, бузург аст ки ҳамеша аз пайи муолиҷа, аз пайи нигоҳубини тамоми аҳолиҳо ҳастанд. Саломат бошед. Бале, миннатдор. Чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? Ман имрӯз бо ҳамроҳи шумо куфтаи туркӣ омода месозем. Куфтаи туркӣ бо хӯрише ки амун мувофиқат мекунад ба ҳамин куфтаи туркӣ. Хӯриш ҳам хӯриши туркӣ аст. Хӯроки туркӣ яъне. Бале. Хуб, биёед акнун бинем ки барои мо чӣ лозим мешавад дар хӯроки чӣ хеле ки гуфтед куфтаи туркӣ. Хуб, чӣ аст? Сабзавот, картошка мебинам? Картошка, пиёз, сабзи, сирпиёз ҳам истифода мебарем. Бодиринг, помидор, куфтаи гӯшт. Қимаи гӯшт. Хуб. Хамираи помидор. Бале. Гӯшт худаш. Гӯшт, тухм. ва ё куфтаи булғорӣ. Бале, куфтаи булғорӣ. Истифода мебарем боимҷон, яъне ҳар гуна кабудиҳо дорем. Қаламфури булғорӣ мебинам дар онҷо. Албатта ҳаст. Зиёдтар дидам дар хӯрокҳои туркӣ истифода мебаранд аз қаламфури булғорӣ. Хуб, биёед оғоз кунем. Манам бинандагони азиз, равғанро ҳам чӣ қадар равған бошад? ҳамон қадаре бошад ки картошка бирён шавад. Яъне зиёдтарам бошад барои бирён кардани картошка. Бале. Картошкаро гирифта реза кунед. Бо чӣ тарз реза мекунед? Шояд ба ман пиёзро диҳед худатон, картошкаро. Майл аст. Биёед. Пиёзро бо ҳамун тарзе ки пиёзро ду тақсим карда тунука бояд реза кунед. Хуб бошад. Хуб, биёед акнун оғоз кунем аз суоли анъанавӣ ки ҳамеша фикр мекунам аз ҳамин оғоз мешавад барномаи мо. Чӣ гуна буд яъне интихоби касб, духтурӣ яъне табиб? Аз куҷо буд? Рости аввал ман намехостам ки духтур бошам. Хуб. Ман мехостам ки журналист шавам. шавқу рағбатам зиёд буд ба он. Ба касби журналистӣ яъне? падарам гуфтанд ки биё ақаллан ту ҳамин як касбу касабая ёд гир. Гуфтанд ақаллан духтурия гир, баъд вая худат давом метӣ. Вақте ки хондам, кор кардам, дигар нахостам ки ба дигар касб гузарам. фаҳмидам ки духтурӣ бисёртар ба ман писанд омад. Яъне интихоби падар буд, пешниҳоди падар буд. Бале. Дар аввал. Хуб, баъдтар дохил шудед ба куҷо? ба омӯзишгоҳи тиббии шаҳри Ваҳдат. онҷоро ба муваффақият хатм кардаму ба кор ман дар давраи донишҷӯӣ ҳам донишҷӯ будаму ҳам кор мекардам. Саломат бошед. Ва имрӯз шумо фаъолият мекунед дар маркази ташаккули тарзи ҳаёти солӣ. Бале. Хуб, дар рӯзҳои гарми тобистон фикр мекунам ки бисёр ба чӣ мегӯянд аз пайи нӯшидани оби хунук, оби газдор чӣ пешниҳод медиҳед барои аҳолии мардуми мо ки мисол дар рӯзҳои гарм бояд чӣ истеъмол кунанд, кадом намуд нӯшокиро бисёртар нӯшанд ки ба саломатии онҳо зарар накунад? чӣ хеле ману шумо медонем ҳоло ҳаво рӯзҳои гарм аст. Бале. дар ин рӯзҳо ку мо духтурон нӯшидани нӯшокии газнокро тавсия намедиҳем. хуб, бинандагони азиз, дар хона, дар берун нӯшидани нӯшокиҳои газнок мумкин нест. мо метавонем ки
худамон дар хона ҳозир ҳамаи меваҷот ҳаст мисол худамон мисол вай тайёр кунем да нӯшокӣ тайёр кунем сок шарбат бале тайёр кунем ҳамонро истифода барем баъд вай дорем оби хунуки ях ҳам мумкин нест метавонем аз оби ҷӯшомадагӣ дам карда монда аз он хунук карда нӯшем ва чӣ кадом намуди хӯрокҳоро мумкин аст истеъмол кардан ки ба организм кӯмак расонад дар вақти рӯзҳои гарм дар рӯзҳои гарм хӯришҳо чанд намуд хӯришҳо ҳастанд ҳар кас мувофиқи таъби худ бояд хӯришҳои помидор бо диринг гӯшт бо имҷон ҳамин хилқати хӯриш тайёр карда бисёртар ҳамина хӯрдан дар кор саҳарҳо мисол давраҳои зимистон дамоч хел тухм кофе истифода мекунем ҳозир мумкин камтар тавсия метиҳем да мо ба он хотире ки ҳаво гарм аст камтар бояд чӣ мегӯянд шакар истеъмол кунанд бале ширинӣ яъне хуб бошад ва ин ҳам ба саломатии инсон зарар мерасонад дар вақти рӯзҳои гарм гуфтем ки куфтаи туркӣ аст бале куфтаи туркӣ баъдтар чӣ хеле ки гуфтед баъд аз хатми мактаб ба омӯзишгоҳи тиббӣ дохил шудед тӯли ҳам фаъолият мекардеду ҳам таҳсил мекардед бале баъд хонданро тамом кардам 4 сола будам ҳамон вақтам 4 сол не вақт 3 сол буд 3 сол давраи муда 3 сол будам тамад хуб хамираи помидор бале 3 сол таҳсил кардем бале 3 сол таҳсил кардам тамом кардам хуб ман пиёза реза кардам акнун чӣ кор кунам боз ман картошкаро бо қима якҷоя мекунам бо куфтаи помидор хуб омехта мекунед яъне якҷоя ман чӣ кор кунам боз кадом намуди сабзавотро реза кунам дар инҷа сабзӣ не ҳозираш ба сабзӣ не метавонед барои салат кардан гӯшта майда кунед гӯшт гӯшт барои хӯриш аст яъне вай барои хӯриш аст барои ин хӯрок метавонед каме сабзавот майда кунед ҳозираш ба сабзавот бале барои кадом намуди сабзавот куфта якҷоя мекунем кадом сабзиро реза кунам не пиёзи кабуд пиёзи сабз бале хоб бошад ҳозир аз инҷо мегирам пиёзи сабз картошкаро ман метавонам ҳорати ина пастар кунам агар бошад ё ин ки не ҳамин хел хубтар аст бале хуб ин аввалин маротиба аст ки хӯрока омода мекунед ё ин ки не ман доим омода мекунам ин хӯрока бале инам дар тоба мепазем не инам дар тоба мепазем гӯштро бале хуб ин барои хӯрок аст ё ин ки барои хӯриш не ин барои хӯрок аст барои куфтаи ҳамон туркӣ бале бошад боз чӣ кор кунам намак кифоя аст бале кифоя аст инҷа куфтаи нон ҳаст нон бале яъне нони хушки майда шуда бале нимашро овезон кунед бас аст иваз омехта кунед бас аст бале бас аст кифоя аст хуб гуфтем ки суҳбат мекунем зиёдтар барои аз хӯрокҳое ки ба саломатӣ фоида доранд кадом хӯрокҳо аст бо зиёдтар сабук ки хӯрокҳо якум бале ба монанди бринҷоба шӯрбо баъд мо тоҷико вая дӯст медорем оши тупа мисол хеле ғафз набошаду то ҳамон дараҷае тайёр карда шавад ки дар коса гирифта тавонем ман дар як шабакаҳои интернетӣ ҳаст дидам ки дар вақти омода кардани сабзавотҳо яъне хӯрок дар зарфҳои оҳанӣ набояд хӯрок пазид чунки ҳар гуна витаминҳо метавонанд ки нест шаванд бухор шаванд нест шаванд дар сирдор бояд бошад лекин ҳозир зарфҳои оҳанӣ баромадагианд ки ва ёдам мумкин аст истифода кардан яъне дар он хӯрок пухтан лозим аст мумкин аст бале бошад хуб
дигар чӣ лозим? Ман метавонам ки ягон намуди сабзавот реза кунам? Не, ба ин лозим нест ҳоло. ҳозир ҳама инро бо равиш бирён карда мегирему, ҳамаша тайёр карда дам мепартоем то омода шудани хӯрок, баъд хӯриш тайёр мекунем. Бисёртар суҳбат кунем дар бораи тарзи ҳаёти солим. Бале. хуб, ҳамаи намуди ҳамин мевагиҳое ки фикр мекунам дар ҷумҳурии Тоҷикистон мероянд, ҳамааш фикр мекунам ки чиянд? Фоидаоваранд барои саломатӣ. Бисёр новбаста аз кадомаш, масалан себам дорем, дар инҷа шафтолу, ҳамаи намуди меваҳо мероянд ки ҳам бартараф мекунад бемории фарбегӣ, ҳам бартараф мекунад бемории дил, ҷигар, ҳамаи намуд. ҳар кас метавонад мувофиқи таъби худ меваҳоро истифода кунад. лекин ҳамон кадом намуди хӯрок, кадом намуди хӯрок, бале, нӯшокии хӯрок зиёдтар зарар дорад ба саломатӣ, ки боиси фарбегӣ мешавад? нӯшокии газнок, бисёртар хӯрокҳое ки серравғананд. Серравғананд. хуб, бинандагони азиз, ногуфта намонад ки истеъмол кунед камравған, хӯрокҳои камравған. Бале. хӯрокҳои серравғананд. мисол, мо бисёртар картошка бирёнро дӯст медоранд халқи мо. дар равған бирён мекунанд. метавонед ки дар равған бирён накарда, камак как равған молида дар тафдон пазанд. Бале. ин хелам бомаза мешавад. тавсияи худи шумоаст. гуфтед ки дар тарзи ҳаёти солим фаъолият мекунед. чӣ гуна аст онҷа корҳои фаҳмондадӣ аст? бале, мо аз рӯи 17 барнома кору фаъолият дорем. яъне чӣ гуна аст? корҳои фаҳмондадиҳӣ мебарем. оиди бемориҳои дилу раг, шадиди рӯда, кирмҳои меъдаю рӯда, заҳролудшавӣ, зардпарвин, сироятҳои кӯдаконаи идорашаванда, ҷоғар, диабети қанд, яъне асос ғизои солим, пешгирӣ намудан аз ҳамин бемориҳо. бале. мисол чӣ гуна аст? бояд чӣ кор кунад одам? равған метавонам илова кунам? бале, метавонем. чӣ кор кунем ки ба ҳамин намуди бемориҳо дучор наоем? пешгирӣ кардан лозим. чуноне ки гуфтанд, пешгирӣ аз табобат беҳтар аст. бале. хуб, яъне пеш аз истеъмол кардани хӯрок дастҳоро шустан, ҳамеша ин тозагиро риоя кардан. бале. бемориҳое ҳастанд ки аз роҳи нафас мегузаранд. бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, ба қавле зуком, грипп. бале. ва зарпарвинам фикр мекунам ки бо ҳубобчаҳо сирояткунанда аст, яъне ҳубобчаҳои ҳаво. ҳамин хел аст. бисёртар бемории шадиди роҳҳои нафасгузаранда ҳаст. вақте ки масалан нафари сироят аст аллакай дар ин беморӣ, як нафари солим бо ӯ рӯпарӯ мешаваду онам сироят меёбад аз беморӣ. дар то вақти авҷи беморӣ ҳаст, мисол пешгирӣ намудан ки ҳамун вирусе ки дар вуҷуди одам аст, онам нест кардан. бале. кадом намуд? ҳамин аввал нишонаҳош пайдо мешавад. яке мисол овоз мегирад, ёки оби бинӣ меравад. барои вируса пешгирӣ кардан ҳозир менӯшад, мегузарад ба ҳамон. обычный парацетамол карда. медонед, манам дар як маҷалла хонда будам ки дар он ҷо навишта буд дар бораи зуком. яъне ҳар як вақте ки ҳамин инсон ҳар вақте ки ба бемории зуком дучор меояд, бемор мешавад, яъне инам чанд намуд будааст. вақте ки зуком ҳаст, боз дафъаи дигар агар зуком шуди, он дигар намуди зуком аст. организм ба ҳамон беморие ки ба ҳамон зукоме ки ба ҳамон намуди зукоме ки ту сироят ёфтаӣ, ба ҳамон иммунитет пайдо мекард. масъулият яъне. бале. ба ҳамин сабаб шуда мутобиқи фармони вазорати тандурустӣ оиди бемории ковид ба мо вай оварданд, ваксина оварданд.
аз ҳамон истифода кардем барои пешгирӣ, барои ин ки организм бо мутобиқ шаваду мисли солҳои пеш мо азоб накашем, муриш беморӣ бисёр нашавад. хуб акнун чӣ кор кунем? шумо метавонед ба ман кӯмак намоед. хуб чӣ кӯмак? шумо сирпиёзро тоза кунед, дона дона ҷудо кунед. мо дар инҷа тоза карда аллакай дорем. ман помидорро реза мекунам. помидор. аввал булғориро вай мекунам. инам барои хӯрок аст. бале. баъд ҳама ҳамроҳи помидор дар дег мепартоем. бале. дигар ба мо тоба лозим намешавад. не. дигар тоба лозим намешавад. ҳозир неву бадтар лозим мешавад. бадтар лозим мешавад? бале. хуб бошад. қаламфури булғориро ман сирпиёзро майда майда реза кунам? не, ҳамин хел ҷудо кунед. аллакай ҳаст. аз пучоқаш ҷудо кунед. ҳаст ҳам хел? бале. ана ҳаст. хуб ин хӯроки дуюм аст, яъне хӯриш. хӯриш аст. вай хӯриш мешавад. ин сирпиёзеро шумо тайёр карда истодаед, ба ин хӯрок илова мекунед. илова мекунем. бо хӯришам омода мекунем. бале. дар хӯриш ба мо чӣ лозим мешавад? бодиринг, помидор. бодиринги помидор, яъне бисёртар монанд аст ба хӯриши тоҷикии худамон. бале. фақат гӯшт қима карда якҷоя мекунед. аз ҳамон ҳисоб хӯриши туркӣ ҳисоб мешавад. бале. сирпиёзам ман гирифтам. вориди ино кунем. бале. ина мегузорем, баъд ҳамаша мепартоем дар дег. саломат бошед. зиёдтар теҳмоли кадом намуди хӯрок ба фарбегӣ мерасонад? хӯрокҳои дуюм. хамирӣ, нон. хуб. чӣ хӯроке аз хамир тайёр мешавад? манто, самбуса. оши бурида. бале. шакаро. шакаро, қурутоб. ҳамаашон. бале. шумо зиёдтар истеъмол мекунед ҳамин намуди хӯрокҳо? не, ман кам истифода мекунам. дар ҳавои гарм фикр мекунам ки истеъмоли ин хел хӯрокҳо ба меъдаам зарар дорад. бале. вазнинӣ мекунад. вазнинӣ мекунад, албатта. хуб, помидорро биёд ман реза кунам, чунки дида истодам ки ман зиёдтар бекор нишастаму шумо. бале, имконият бошад марҳамат. пӯсташа гирам. ина помидора ҳамин хел пӯсташа пӯст мекунем. чар гуфтед мисли себ? бале. ин хелам мешудааст. маст ҳамин тарзи тайёркунии хӯрок аз хӯрокҳои мо фарқ мекунад. хуб. чӣ хеле ки медонед, қаламфурро булғориро бирён кардему пӯсташро ҷудо кардем. хуб. помидорро ҳам ҳамин хел. ана ҳозир помидорро хел зинда ба зинда мегузорем? не, майда мекунем. чаро? биёд ман майда кунам. кадом тарз майда кунам? майдаи 4 кунҷа. майдаи 4 кунҷа. 2 тақсим кунед. 2 тақсим. вот. михел. ана ҳам хел. бале. бошад. бо ҳамин тарз ба тоба меандозем ё ин ки ба ягон дег? не, аввал ба коса гирем. не, баъдтар, баъде ки реза баъдтар ба дег мегирем. ба дег. бале. як дегам омода карда мемонам. хуб. окей, реза шуд. бале, биёд дегамонед. деги ана ин қадараш кифоя аст, ҳамин қадар. бале. хуб, равғани маска вориди дег мекунем, равғани маска. камеаш ҳамин қадар кифоя аст? бале. кифоя аст. хуб, бинандагони азиз, акнун гӯштро ҳам бояд бирён кунем. гӯштро барои хӯриши дуюм бирён мекунем. гӯштро барои хӯриши ҳозираш метавонед бирён накунед, камтар истадам то хӯрокҳоро ҷобаҷо карда. биёд ман гӯшта бирён мекунам, шумо хӯрока омода мекунед. озвай реза накардааст ку? гӯштро ман реза мекунам ё ин ки на? на, ҳозираш
ҳозираш бандем. ана акнун аз як сар ҷобаҷо мекунем. ин хӯришам чӣ хеле ки гуфтед туркӣ аст. ҳамин зиёди хӯрокҳои туркӣ дар таркибашон гӯшт доранд. Зиёдашон, қисми зиёдашон. аммо лозим намешавад қаланфур. Қаланфури булғорӣ лозим мешавад. Қаланфури булғорӣ лозим мешавад. Онам реза кунам. Азбас ки мо баъди хӯришро омода кардан иловагӣ намак мекунем, аз ҳамин сабаб намаки зиёд лозим нест. дар меҳмонии барномаи мо ҳастанд аз вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон Зебунисои Тошмуҳаммад ва барои мо омода карда истоданд куфтаи туркӣ, яъне хӯрок ва хӯриш. Ки фикр мекунам ки бисёр бомазза аст, бисёр болаззат аст. ҳам аз намудаш манаманда набинед. Бисёр хуб аст намуди зоҳирияш. Хуб, ин гӯштам чӣ хел аст? Гӯшт як камаке ки дигар бояд хуб пазадан. Қаланфури булғориро низ ба нисфи помидору бодирӣ 4 кунҷа бояд як ҳаҷм биёяд. Як ҳаҷм биёяд. Бале. Хуб, бинандагони азизона, гӯштро ҳам мо таф додему. Ана вориди бо хӯриш, бо ҳар гуна ҳамин сабзавотҳо, помидор, бодрингу дар ин ҷо боз мебинам пиёз омехта мекунем. Камакак намак лозим. Хуб, бинандагони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, хӯришам омода шуд, хӯриши туркӣ ва куфтаи туркӣ ҳам хӯрок ҳам ана қариб ки омода шуда истодааст ва пас аз чанде мечашему, як ба як маззаашро ба шумо мерасонем. Хуб, бинандагони азиз, хӯрок ҳам омода шуд. Ана акнун биед як бор бинем ку, а? Бале. Як бор. Аҳа. Кани ҳаст? Ки на. Бале. Метавонем ки бардорем. Бале. хӯрокам бинандагони азиз бардоштем. Ана акнун вақти чӣ мегӯянд, вақти чашидану баҳо додани ҳунари Зебунисо аст. Акнун расид. Акнун мечашему, як ба як маззаашро ба шумо мерасонем. мехоҳам ки зудтар ҳамин маззаашро чашаму чӣ гуна ҳасту. Бале, манам аз шумо гиред. Манам ана картошка, каме гӯшт. Вай. намуди зоҳирияш хеле зебост, лекин маззаашро шумо бояд ҷавоб. Бале, беҳтарин маззаашам хеле болаззат. Албатта бисёр маъқул шуд ба ман. беҳтарин. Саломат бошед. дастони шумо дардро набинад. Бисёр хӯроки болаззат. ҳозир хӯришро ҳам мечашем. камакак аз ин, камакак помидор. камакак як гӯшт. хӯрише ки дар ҳамин фасли гармо чӣ қадар фоидаовар аст. ҳам ба ҷои хӯрок меравад, ҳам хӯриш. Хӯриш ҳам гӯшт дорад, ҳам сабзавот. Бале. беҳтарин. Саломат бошед. ташаккур ки омадед ҳам хеле хӯрокҳои болаззат барои мо омода намудед. Миннатдор. Бале. Хуб, бинандагони азиз, чӣ тавре ки гуфтем, тавсия медиҳем дар хона ҳамин намуди хӯрок омода кардан, чунки ҳам болаззат аст, ҳам фикр мекунам ки вақти ками шуморо мегирад. ва як бор дигар ташаккури зиёд ба шумо
ташаккур ки шумо имрӯз даъвати моро пазируфтеду омадед, вақти худро ҷудо намудед, саломат бошед ва чӣ таманниёт доред ба бинандагони телевизиони Сафина? аввалан ки ташаккур ба шумо. Саломат бошед. моро лоиқи барномаи худатон донистеду хабар намудед. ва бинандагон ҳамин таманниётро дорам ки дар ҳамин фасли гармо худашонро эҳтиёт кунанд, бигзор дарду бемориро набинанд. мо духторҳо ягон вақт дар ягон давру замон мо орзуи бемор шудани мардумро надорем. саломат бошед. хуб бинандагони азиз, манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳар яки шумо саломатӣ мехоҳам, тансиҳатӣ мехоҳам, сарбаландӣ мехоҳам ки ҳамеша дастархони шумо пур аз файзу баракат бошад. хуб, хайр, то барномаҳои оянда. ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. хайр.